Бардори, на 28 тага iPhone мондага, iPhone 13, 14, S21, S23, S23. Бардоро, лайкҳоро бизанем. Бардоро, телефонои нав нав овардаги, модели нав 2022, 23. Ина, бардоро, Redmi Note 10, ина Redmi 10, Redmi 10, 64 га, пачка 1400 сум, 128 га 1400 сум. Неиш Redmi Note 11, Note 11 1500 сум. Неиш Realme 1500 сум, 64 га. Неиш Redmi, камера шай боло мебуроя, 1500 сум. Неиш А53, пачка, пачка. Ина, бардоро, биин, шумо телефон биёрем, болои шумтан телефони пачка, пачка тонтон, любой телефон, бардоро, ҳастан. Ина магазини акай смо, ай ҳама дукон да 400 сум, 500 сум арзонай, кредит мета, бефоиз мета. Бардори, ина марҳамат, тамошо кунед. Инҷа коми телефон, телефон рехтагия. Ина Redmi Note 7 дорум бо, ина 32 дорум бо 1600 сум. Honor 50 дорум, ина 71 дорум бо, 71, 128 ай, оперативный 6 ай, 1700 сум. 71, 128, оперативный 6 ай. Наиш Redmi 10 ай, 1500 сомон, телефон состояние ш нав ай. Наиш Samsung Galaxy A33 ай, A33 ай, 2500 сомон. Ина, бародаро, тамошо кунед. Наиш Redmi Note 11 ай, Note 11 ай, 1500 сомон ай. Ина, бародаро, тамошо кунед, любой хе телефонро дорем, телефон рехтагия. Ина любой навъ телефонро дорем, бародаро. Магазини акай Сипон, аяма дикунда 400, 500 сум бо арзон. Ина, марҳамат.